қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. боби 2. салоҳият ва ваколатҳои мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот оид ба танзими ҷашну маросим. Моддаи 5. ваколатҳои мақоми ваколатдори давлатӣ оид ба танзими ҷашну маросим. ба ваколатҳои мақоми ваколатдори давлатӣ оид ба танзими ҷашну маросим мансубанд: 1. амалигардонии сиёсати давлатӣ оид ба танзими ҷашну маросим. 2. таҳияи лоиҳаи қонунҳо, санадҳои меъёрии ҳуқуқии дигари Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба танзими ҷашну маросим. 3. тасдиқи тартиби гузаронидани маросими дафну азодорӣ. 4. ташкили сафари шаҳрвандон барои адои ҳаҷ ва умра. 5. шарҳу тавзеҳ додани масъалаҳо оид ба танзими ҷашну маросим. 6. назорати иҷрои талаботи қонуни мазкур ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ оид ба ҷашну маросим. 7. андешидани чораҳо ҷиҳати таъмини риояи талаботи қонуни мазкур. 8. додани тавсияҳо ҷиҳати дуруст амалӣ кардани корҳои хайриявӣ ва эҳсонкорӣ. 9. андешидани тадбирҳо ҷиҳати аз байн бурдани хурофоту таассуб. 10. андешидани тадбирҳо ҷиҳати пешгирии зиёдаравию исрофкорӣ дар баргузории ҷашну маросим. 10. андешидани тадбирҳо ҷиҳати пешгирии зиёдаравию исрофкорӣ дар баргузории ҷашну маросим. 11. андешидани тадбирҳо ҷиҳати пешгирии ақди никоҳи бармаҳал ва ғайрирасмӣ. 12. таъмини ҳамкорӣ байни мақомоти давлатӣ ва иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва динӣ оид ба танзими ҷашну маросим ва ташкили корҳои маърифатию тарғиботӣ дар байни аҳолӣ. 13. таблиғи адабиёти илмию оммавӣ оид ба танзими ҷашну маросим. 14. дархости маълумот дар бораи иҷрои санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба танзими ҷашну маросим аз вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, комиссияҳои доимии маҳаллӣ оид ба танзими ҷашну маросим, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва динӣ, корхона, муассиса ва ташкилотҳои дигар, сарфи назар аз тобеияти идоравӣ ва шакли моликият. 15. амалӣ намудани ваколатҳои дигари пешбинӣ намудаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон.